Идеологическая и вербовочная работа. Русия ва режими Тоҷикистон алайҳи ҳама намуди нишонаҳои ислом бо баҳонаи мубориза алайҳи терроризм ва экстремизм муборизаи ҳамоҳангона бурда истодаанд. Дар муҳосиба бо маҷаллаи Содружества вазири корҳои дохилии Русия Владимир Колокольцев гуфт, ки соли 2015 дар натиҷаи мубодилаи афкор байни вазоратҳои корҳои дохилии Русия ва Тоҷикистон нисбати 992 нафар ашхос маълумот пайдо гардид, ки гӯё онҳо бо фаъолияти террористӣ ва экстремистӣ машғуланд. Чхеле ки мушоҳидон қайд карданд, чунин ҳамкориҳои дуҷониба байни давлатҳо ҷой дошт. Дар ҳақиқат далели ин ҳамкориҳо дар он аст, ки вақтҳои охир муҳоҷирони меҳнатӣ пас аз гашта омадан аз Русия ба ватанашон аз тарафи коркунони хадамотҳои махсус боздошт гардида, нисбати муҳоҷирон парвандаи ҷиноӣ бо айби иштирок дар ҳаракатҳои исломӣ бо нишондодҳои хадамоти махсуси Русия оғоз гардид. Дар натиҷа оилаҳо бесаробон монда, фарзандон ятим гаштаанд.